Салом алейкум бародаро. Ин канали Чи Гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. имрӯза видеои мо дар бораи Чи Гап мешавад. Чӣ хеле ки дар комментариҳо бисёри шумо хоҳиш кардем ки дар бораи ин программа ман видео кунам ва шикоят кардем ки дар вақти гап задан овоз гум мешавад ё овоз намерава, намебияд, худ ба худ мемура. Мисол амихали проблемаҳо ҳаст. Барои ҳамин ман ҳамин видеоро кардестам. Марҳамат то охир тамошо кунед ва лайкро фаромӯш накунед. барои чӣ связ гум мешавад, яъне овоз намерава ё ки намебияд ё худ ба худ мемура. вақте ки шумоҳо ҳамон хонатон кати ё ягон шиносотон кати ба Чи Гап гав мезанед, бояд связи шумо соз боша, яъне 4G боша. бисёри бародаро хай телефон доранд, связошон 4G нестай. бояд телефон связаш хуб бошад, 4G кор кунад ва бояд дар вақте ки гап мезанен дар раҳ ё ки дар мошин ё ягон ҷои бесвяз ба набошен. хубиша ҷои связдор ва як ҷода истода гап занед, барое ки связ гум нашавад ва овозотона пурра фаҳмед. бо як чизи дига бародаро ки вақте ки шумо ай Play Market Чи Гап скачат мекунед, бисёри телефонҳо да ин хушту кор намекунад, барое ки чанд муддат пас ин программаи обновит карда меистанд. барои ҳамин ҳамаи телефонҳо да хуб кор намекунад. ҳастай телефонҳое ки мисол ай Play Market вақти скачат мекунанд 100% кор мекунад, не ки бисёри телефонҳо да хуб кор намекунад вақте ай Play Market скачат мекунанд. барои ҳамин ҳозир ман через як сайт дуромада скачат мекунам. метавонед шумоям дар телефонҳои худтон ҳамихе Чи Гапа установка кунед. ӯ 100% кор мекунад. маслиҳати ман барои шумо ҳамин ки одамое ки телефонҳошон мисол простойтарай ай Play Market скачат накунед ҳамин программаи Чи Гапа. бародаро, ман ссилкаи ҳамин сайта дар таги видео мемонам, яъне дар описанӣ. вақте ки шумо через ҳамин ссилка медроен, рост ба ҳамин саҳифа мебинед ва иҷада поёнтар да нигоҳ мекунед. скачат дорад. скачат мекунед. скачат на телефон мекунед ва камтар ҷидат мекунем то программа скачат шавад. баъде ки скачат шуд, установка мекунем, яъне установит. ва иҷада логин паролтона менависем, яъне номерои телефон ва парол. баъд кнопкаи вайтира пахш мекунед. ва чӣ хеле ки мебинед, ин ҳамин Чи Гап. ин дар ҳамаи телефонҳо нағз кор мекунад. ва ҳатман як чия аёдтон набурорем ки вақти пеш ай занг задан бояд шумо настройки даромада переадресатсия звонков ҳаминҷа дуромада бояд ё всети ё все дамонед. баъд инҷа мебуроен, баъд метавонед занг занед. мисол ҳозир ман дар ягон номер занг мезанам барои санҷиш. ва чӣ хеле ки дидем гудок 100% мерава. ва метавонед шумоям ҳамонхе занг зада кори худтона буд кунед. бо ҳамин видеои мо ба охир расид. агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал подписатсия кунед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр.